Идомаи гуфторҳои Радиои Фарҳанг. بسا رنج بردم در این سال 30، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال 30، عجم زنده کردم بدین پارسی. Маҳфили адабӣ ба истиқболи ҷашни ҳазораи шоҳномаи безаволи Абулқосими Фирдавсӣ. Садри маҳфил Лоиқ Шералӣ. Шунавандагони азизи барномаи шоҳномахонӣ бешак ёд доранд, ки дар гуфтори пешин мо ба ҷое расидем, ки Пирон бар бораи тезтак нишаст ва кохи Сиёвуш омад ва гуфт, ки ӯ омодаи меҳмонии духтари шоҳ, яъне Фарангис, бошад. Сиёвуш аз гуфтори Пирон басо шарм дошт, зеро бар духтараш домоди ӯ буд. Сиёвуш ба Пирон фармуд, то ҳар чӣ хоҳад бисозад. Пирон шодон ба сӯи хонаи хеш рафт. Калиди хонаро ба завҷааш Гулшаҳр, ки бонуи ситуда ва равшанравон буд, биспурд. Гулшаҳр ҳама ҷиҳизи дастовезро омода сохт ва бо 300 парастандаи зарринкулоҳ ба назди Фарангис омаданд. Гулшаҳр заминро бибӯсид ва аз ҷуфт шудани Хуршид бо Ноҳид, яъне Фарангис бо Сиёвуш, сар ба осмон месуд. Пирону Афросиёб аз баҳри Сиёвуш пуршитоб буданд ва духтарро сазовори дину оини хеш ба Сиёвуш пайвастанд. Фарангисро биёростанду бипиростанд ва чун моҳи нав ба назди тоҷвар шоҳи нав оварданд. Сиёвушу Фарангис бо ҳам шодмон буданд ва ҳар замон ба якдигар меҳрашон меафзуд. Аз ин кор як ҳафта бигзашт. Фиристодаи назди Сиёвуш омад ва паём овард, ки Афросиёб ба ӯ кишваре додааст. Сиёвуш аз гуфтори ӯ шод гашт. Амориҳо биёростанд, Фарангисро дар аморӣ нишонданд ва сӯи Хутан ронданд. Чун Пирон аз Хутан буд як моҳ, Сиёвуш меҳмоннавозиаш кард. Пас ӯ сӯи подшоҳии хеш биомад. Сиёвуш азм кард, ки он ҷо шаҳристоне бисозад, то аз диданаш ҳама анҷуман хира бимонанд, ва дар воқеъ Гангдижро бино кард ва аз ахтаршиносон бипурсид, ки фоли ҷойгоҳи сохтаашро ба ӯ бигӯянд. Ахтаршиносон гуфтанд, ки бунёди Гангдиж фархунда нест. Сиёвуш аз гуфтаи ахтаршиносон дар хашм шуд, бар асп нишаст ва пеши Пирон омад. Пирон чун сурати ҳолро донист, ӯро тасаллӣ дод ва гуфт, ки намегзорад бар Сиёвуш осебе бирасад. Аммо Сиёвуш ба Пирон аз буданиҳо нуктаҳое гуфт. Гуфт ки хости фалак дигар аст. Рӯзе Сиёвушро бегуноҳ мекушад. Эрону Турон ба ҳам меошӯбанд. Замона пур аз шамшири кин мешавад. Аз пушаймонии сипаҳдори Турон суде нахоҳад буд. Пас аз он ки аз кишвари обод дуд ба осмон бипечад. Пирон чун ин нуктаҳоро шунид, дилаш пурдард шуд, зеро ӯ Сиёвушро ба Турон оварда ва кишвару тоҷу ганҷ бахшида буд. Ва дар дил андеша кард ки Сиёвушро Эрон ба ёд омада. Пирону Сиёвуш ҳама роҳ аз ин буданиҳо гуфтугӯ доштанд. Пас аз аспҳо фуруд омаданд ва хони заррин оростанд ва маю руду ромишгарон хостанд. Инак дунболаи достонро бишнавед. Гӯяндагон Камина, Сорбон, Беранги Кӯҳдоманӣ ва Гулнисо Замонӣ. Фиристодани Афросиёб Пиронро дар кишварҳо. Бибуданд аз ин гуна як ҳафта шод, зи шоҳони гетӣ гирифтанд ёд. Ба ҳаштум яке нома омад зи шоҳ, ба наздики солори Турон сипоҳ, к аз ин ҷо бирав то ба дарёи Чин, сипоҳе зи кундоварон баргузин. Ҳаме рав чунин то сари марзи Ҳинд, ваз он ҷо гузар кун ба дарёи Синд. Ҳама боҷи кишвар саросар бихоҳ, бигустур ба марзи Хазар дар сипоҳ. Баромад хуруш аз дари паҳлавон, зи кӯсу табира замин шуд навон. Зи ҳар сӯ сипоҳ анҷуман шуд барӯй, яке лашкари гашни бархошҷӯй. Чу омад ба даргоҳи Пирон сипоҳ, ҳаме рафт аз он сӯ ки фармуд шоҳ. Ба назди Сиёвуш басе хоста, зи динору аспони ороста, ба ҳангоми падруд кардан бимонд, ба фармон бирафту сипаҳро биронд. Бино кардани Сиёвуш Сиёвушгирдро. Ҳаюни зи наздики Афросиёб, чу оташ биёмад ба ҳангоми хоб. Яке нома назди Сиёвуш ба меҳр, навишта ба кирдори равшан сипеҳр, ки то ту бирафтӣ наям шодмон, аз андеша беғам наям як замон. Валикин ман андар хури рои ту, ба Турон биҷустам ҳаме ҷои ту. Гар он ҷо ки рафтӣ хушу хуррам аст, чунон чун бибояд дилат беғам аст. Бадон подшоҳӣ кунун бозгард, сари бадсигол андар овар ба гард. Сипаҳбад буна барниҳоду бирафт, бадон сон ки солор фармуд тафт. 1000 уштури модаи сурхмӯй, буна барниҳоданд бо рангу бӯй. 100 уштур зи ганҷу дирам бор кард, 40 ро ҳама бор динор кард. Аз Эрону Турон гузида савор, бирафтанд шамширзан 10,000. Ба пеши сипоҳ андарун хоста, имориву хубони ороста. Зи ёқуту пирӯзаи шоҳвор, чи аз тав ва аз тоҷи гавҳарнигор. Чи анбар, чи уду, чи мушку абир, чи дибо, чи аз тахтҳои ҳарир. Зи мисрию чинию аз порсӣ, ҳаме рафт бо ӯ шутурворсӣ. Ниҳоданд сар сӯи хуррамбаҳор, сипаҳдору он лашкари номдор. Чу омад бадон ҷойгаҳ даст охт, 2 фарсанг болову паҳно бисохт. Биёрост шаҳри зи кохи баланд, зи полис ва аз гулшани арҷманд. Ба айвон нигорид чанде нигор, зи шоҳон ва аз базм ва аз корзор. Нигори сари тоҷи Ковусшоҳ, нигорид бо ёраву гурзугоҳ. Бари тахти ӯ Рустами пилтан, ҳамон золу гӯдарзу он анҷуман. Зи дигар су Афросиёбу сипоҳ, чу пирону гарсевази кинахоҳ. Ба Эрону Турон бари ростон, шуд он шаҳри хуррам яке достон. Ба ҳар гӯшаи гунбаде сохта, сарашро ба абр андар афрохта. Нишаста сарой андар омишгарон, ҳама ҷо ситода гавону сарон. Сиёвахш гирдаш ниҳоданду ном, ҳама мардумон зон ба дил шод ком. аз коху полизу боғ, зи руду зи дашту зи кӯҳу зи роғ. Шитоб омадаш то бубинад, ки шоҳ чӣ кардан дар он моявар ҷойгоҳ. Ҳар он кас ки ӯ аз дари кор буд, бадон базм бо ӯ сазовор буд. Ҳазор аз хирадманд мардони гурд, чу ҳангомаи рафтан омад, бибурд. Чу омад ба наздики он ҷойгоҳ, Сиёвуш пазира шудаш бо сипоҳ. Чу Пирон ба назди Сиёвуш расид, пиёда шуд, аз дур кӯро бидид. Сиёвуш фуруд омад аз нилранг, пиёда гирифташ дар оғӯш танг. Бигаштанд ҳарду бадон шаҳр боз, Сиёвушу Пирони гарданфароз. Бигаштанд бар гирди он шорсон, ки буд пеш аз он сар ба сар хорсон. Саросар ҳама коху айвону боғ ҳаме тофт ҳар су чу равшан чароғ. Сипаҳдор Пирон ба ҳар су биронд, басе офарин бар Сиёвуш бихонд. Бадӯ гуфт: гар фарру бурзи каён набудид бо дониш андар миён, чу оғоз кардӣ бадин гуна ҷой, куҷо омадӣ ҷой аз инсон ба пой? Бимонад то растахези нишон миёни далерону гарданкашон. Писар бар писар ҳамчунин шод бод, ҷаҳондору пирӯзу фаррух ниҳод. Чу як баҳра зон шаҳри хуррам бидид, ба айвону боғи Сиёвуш расид. Ба кохи Фарангис бинҳод рӯй, чунон хурраму шоду диҳимҷӯй. Пазира шудаш духтари шаҳриёр, бипурсиду динор кардаш нисор. Чу бар тахт биншасту он ҷой дид, парастанда бисёр бар пой дид. Бар он чиз чандин ситоиш гирифт, ҷаҳон офарин ро ниёиш гирифт. Ваз он пас ба хӯрдан гирифтанд кор, маю хону ромишгару майгусор. Бибуданд як ҳафта бо май ба даст, гаҳе хурраму шоддил, гоҳ маст. Ба ҳаштум раҳовард пеш оварид, ҳамон ҳадяҳо сар ба сар чун сазид: зи ёқут ва аз гавҳари шоҳвор, зи дебову аз тоҷи гавҳарнигор, зи динору аспон ба зини хаданг, ба заррин ситому ҷуноғи паланг. Фарангисро афсару гӯшвор, ҳамон ёраву тавқи гавҳарнигор бидоду биомад ба сӯи Хутан, ҳаме рой зад пеши шоҳ омадан. Чу омад ба шодӣ ба айвони хеш, падидор шуд дар шабистони хеш, ба гулшаҳр гуфт: он ки хуррам биҳишт надиду надонад, ки Ризвон чӣ кишт. Бубинад мар он шаҳри фархунда ҷой, биҳишти барин асту коху сарой. Чу хуршед бар кохи фаррух суруш нишаста, Сиёвахши бо фарру ҳуш. Баромиш бипаймой лахти замин, бирав шорсони Сиёвуш бубин. Худованди он шаҳр некӯтар аст, ки гӯи фурӯзандаи ховар аст. Бубинӣ Фарангис бо обу тоб, чу моҳи дуҳафта бари офтоб. Ваз он ҷойгаҳ назди Афросиёб ҳаме рафт бар сони киштӣ бар об. Биомад, бигуфт он куҷо карда буд, ҳамон боҷ каз кишвар оварда буд, ки дар кишвари Ҳинд чун разм кард, бадонро сарандар кашида ба гард. Ваз он ҷо ба кори Сиёвуш расид, саросар ҳама ёд кард он чи дид. Зи кори Сиёвуш бипурсид шоҳ аз он шоҳ ва аз кишвару тоҷу гоҳ. Бадо гуфт Пирон ки хуррам биҳишт, касе ку бубинад дар Урдибиҳишт, ҳамоно надонад аз он шаҳр боз, на хуршед аз он меҳтари сарфароз. Яке шаҳр дидам ки андар замин, набинад чунон кас ба Турону Чин. Зи бас боғу айвону оби равон, баромехт гуфти хирад бо равон. Гала кард бояд ба гетӣ яла, туро чун набошад ба чизи гила. Чу кохи Фарангис дидам зи дур, чу ганҷи гуҳар буд бар сони нур. Гар айдун ки ояд зимину суруш, набошад бадон фарру аврангу ҳуш. Бадон зебу оин ки домоди туст, ба хубӣ ба коми дили шоди туст. Ва дигар ки ду кишвар аз ҷангу ҷӯш, баросуду чун беҳуш омад ба ҳуш. Бимонад бар ту чунин ҷовидон, дили ҳушмандону рои радон. Зи гуфтори ӯ шод шуд Шаҳриёр, ки шохи барӯмандӣ омад ба бор. فرستادن افراسیاب گرسیوز را نزد سیاوش. و گرسیوز آن داستانها بگفت، نهفته برون آورید از نهفت. برو شادمان تا سیاوخش گرد، ببین تا چه جای است برگرد گرد. سیاوش به توران زمین دل نهاد، وز ایران نگیرد همی هیچ یاد. چو او کرد پدرو تخت و کلاه، چو گودرز و بهرام و کاووس شاه. نبیند همی رستم زال را، نگیرد به کف گرز و کوپال را. به جایی که بودی همه بوم خوار، بسازید شهری چو خرم بهار. فرنگیس را کاخهای بلند، برآورده و داردش ارجمند. برو تا ببینی سر و تاج اوی، همان تخت فیروزه و عاج اوی. چو بینیش خوبی فراوان بگوی، به چشم بزرگی نگه کن بروی. چو نخجیر و می باشد و دشت و کوه، نشینند پیشت فراوان گروه. به پیش بزرگان گرامیش دار، ستایش کن و نیز نامیش دار. یکی هدیه ساز بسیار مر، ز دینار و اسپ و ز تاج و کمر. همان گوهری تخت و دیبای چین، همان یاره و گرز و تیغ و نگین. ز زر و زبرجد نثار گران، شمرده ز هر گونه گوهران. ز گستردنی ها و از بوی و رنگ، ببین تا ز گنجت چه آید به چنگ. فرنگیس را هدیه بر همچنین، برو با زبان پر از آفرین. اگر شاد و خندان بود میزبان، بدان شهر خرم 2 هفته بمان. نگه کرد گرسیوز نامدار، سواران توران گزیده 1000. خنیده سوار اندر آورد گرد، بشد تازیان تا سیاوخش گرد. سیاوش چو بشنید آمد براه، پذیره شدش تازیان با سپاه. گرفتند مر یکدگر را کنار، سیاوش بپرسیدش از شهریار. به ایوان کشیدند از آن جایگاه، سیاوش بیاراست آرامگاه. دگر روز گرسیوز آمد پگاه، بیاورد با هدیه پیغام شاه. سیاوش بدان خلعت شهریار، نگه کرد و شد چون گل اندر بهار. نشست از بر باره گامزن، سواران ایران شدند انجمن. همه شهر و برزن یکایک بدوی، نمود و سوی کاخ بنهاد روی. زادن فرود پسر سیاوش. همانگه به نزد سیاوش چو باد، بیامد سواری ورا مژده داد، که از دختر پهلوان سپاه، یکی کودک آمد چو تابنده ماه. ورا نام کردند فرخ فرود، به تیره شب اندر چو پیران شنود. همانگه مرا با سواری دگر، بگفتا که رو شاه را مژده بر. همان مادر کودک ارجمند، جریره سر بانوان بلند. بفرمود خفته به فرمانبران، زدن دست آن خرد در زعفران. نهادند بر پشت آن نامه بر، که نزد سیاوخش خودکامه بر. بگویش که هر چند من سال خرد بودم، نیک یزدان مرا شاد کرد. سیاوش بدو گفت گاه مهی، از این بچه هرگز مبادا تهی. فرستاده را داد چندین درم، که آرنده گشت از کشیدن دژم. چو بشنید گرسیوز آن مژده، گفت که پیران شد امروز با شاه جفت. به کاخ فرنگیس رفتند شاد، ورا نیز از آن داستان مژده داد. فرنگیس را دید بر تخت عاج، نهاده به سر بر ز پیروزه تاج. پرستار چندی به زرین کلاه، ستاده همه ماه رخ پیش ماه. چو چشم فرنگیس او را بدید، تو گفتی روان از تنش بردمید. فرود آمد از تخت و بردش نثار، بپرسیدش از شهر و از شهریار. دل و مغز گرسیوز آمد به جوش، دگرگونه تر شد به آیین و هوش. به دل گفت سالی بر این بگذرد، سیاوش کسی را به کس نشمرد. همش پادشاهی و هم تختگاه، همش گنج و هم بوم و بر هم سپاه. نهان دل خویش پیدا نکرد، همی بود پیچان و رخسار زرد. بدو گفت برخوردی از رنج خویش، همه سال شادان دل از گنج خویش. نهادند در کاخ زرین دو تخت، نشستند شادان دل و نیک بخت. نوازنده رود با میگسار، بیامد بر تخت گوهرنگار. ز نالیدن نای و رود و سرود، ز شادی همی داد دل را درود. گفتار اندر گوی زدن سیاوش. چو خورشید تابنده بگشاد راز، به هر جای بنمود چهره از فراز. سیاوش از ایوان به میدان گذشت، به بازی همی گرد میدان بگشت. چو گرسیوز آمد بینداخت گوی، سپهبد سوی گوی بنهاد روی. چو او گوی بر خم چوگان گرفت، هم آورد او خاک میدان گرفت. ز چوگان او گوی شد ناپدید، تو گفتی سپهرش همی برکشید. چنین گفت با لشکر نامجوی، که میدان شما را و چوگان گوی. چو گردان به میدان نهادند روی، ز ترکان به تندی ببردند گوی. سیاوش از ایرانیان شاد شد، بسان یکی سرو آزاد شد. بفرمود تا تخت زرین نهند، و میدان پرخاش شوپین نهند. دو مهتر نشستند بر تخت زر، بدان تا که را برفرازد گهر. سواران به میدان به کردار گرد، به ژوپین گرفتند ننگ و نبرد. بدو گفت گرسیوه زی شهریار، هنرمند و از خسروان یادگار. هنر بر گهر نیز کرده گذر، سزد گر نمایی به ترکان هنر. به نوک سنان و به تیر و کمان، هنرها پدیدار کن یک زمان. ببر زد سیاوش بدان کار دست، وزین اندر آمد ز تخت نشست. زره را به هم بر ببستند پنج، که از یک زره تن رسیدی به رنج. نهادند بر طرف آوردگاه، نظاره بر او بر ز هر سو سپاه. سیاوش یکی نیزه شاهوار، کجا داشتی از پدر یادگار؟ که در جنگ مازندران داشتی، Ба нахчиру бар шер бугзоштӣ. Ба овардгаҳ рафт найза ба даст, инонро бупечид чун пили маст. Бизад найзаву баргирифт он зиреҳ, зиреҳро намонд ҳеҷ банду гиреҳ. Зи овард найза баровард рост, зиреҳро биандохт он сӯ ки хост. Саворон Гарсевази размсоз бирафтанд бо найзаҳои дароз. Фаровон бигаштанд гирди зиреҳ, зи майдон зиреҳ бар нашуд як гиреҳ. Сиёвуш сипар хост гили чаҳор, ду ҷавшан дигар зоҳани обдор. Камон хост бо тирҳои хадан, шаш андар миёну се чӯба ба чанг. Яке дар камон ронду бифшорд ром, назора ба гирдаш сипоҳи гарон. Бар он чор испар ду ҷавшан дигар гузар кард тири шаҳи номвар. Бизад ҳам бар он гуна 10 чӯба тир, бар ӯ офарин кард бар нову пир. Аз онҳо яке бегузора намонд, ҳаме ҳар каси номи Яздон бихонд. Бадӯ гуфт Гарсева эй шаҳриёр, ба Эрону Турон туро нест ёр. Биё то ману ту ба овардгоҳ, битозем ҳарду ба пеши сипоҳ. Бигирем ҳарду дуволи камар, ба кирдори ҷангӣ ду пархошвар. Зи туркон маро нест ҳамто касе, чу аспам набинӣ зи аспон басе. Вазирон сипаҳ нест ҳамтои ту, ҳамоварди ту ё ба болои ту. Гаредун ки бардорамат ман зи зин, туро ногаҳон барзанам бар замин. Чунон дон ки аз ту диловартарам, ба мардию нерӯ зи ту бартарам. Вагар ту маро барниҳӣ бар замин, нагардам ба ҷое ки ҷӯянд кин. Сиёвуш бадӯ гуфт кин худ магӯй, ки ту меҳтарӣ шери пархошҷӯй. Ҳамон аспи ту шоҳи аспи ман аст, кулоҳи ту Озаргушаспи ман аст. Ҷуз аз ту зи Турон касе баргузин, ки бо ман бигардад на аз роҳи кин. Бадӯ гуфт Гарсева эй номҷӯй, зи бозӣ зиёне наёяд бар ӯй. Ки овард гиранд бо якдигар, бигиранд якду дуволи камар. Сиёвуш бадӯ гуфт кин рой нест, маро бо набарди ту худ пой нест. Набарди ду тан ҷанги майдон бувад, пур аз хашм агар чеҳр хандон бувад. Зи гетӣ бародар туи шоҳро, ҳаме зери наъл оварӣ моҳро. Кунам ҳар чӣ гӯйӣ ба фармони ту, вазин нашканам рою паймони ту. Зиёрон яке шери ҷангӣ бихон, бар ин тезтар борагӣ барнишон. Гаридун ки рояд набарди ман аст, сари саркашон зери гарди ман аст. Бикӯшам ки нангӣ нагардам ба кор, ба наздики он номвар шаҳриёр. Бихандид Гарсевази номҷӯй, ҳамоно хуш омадш гуфтори ӯ. Ба ҳаштум ба рафтан гирифтанд соз, Сиёвуш ҳама ҳарчи будаш бароз. Яке нома бинвишт наздики шоҳ, пур аз лобаву пурсиши некхоҳ. Ваз он пас марӯро басе ҳадя дод, бирафтанд аз он шаҳри обод шоҳ. Фаровон бигуфтанд бо якдигар аз он пурҳунаршоҳу он буму бар. Чунин гуфт Гарсевази кинаҷӯй, ки моро бад омад зи Эрон барӯй. Яке мард ро шоҳ аз Эрон бихонд, ки аз нанг моро ба хун дар нишонд. Ду шери ҷаён чун Дамуру Гурӯй, ки буданд гурдони пархошҷӯй. Чунон зору бечора гаштанд хор, зи чанголи нопокдил як савор. Саранҷом аз ин бугзаронад сухан, на сар бинам ин кори шаҳро. Шумо маҳфили адабиро ба истиқболи ҷашни ҳазораи Шоҳномаи Абулқосими Фирдавсӣ шунидед.